ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экранбода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст сечкаҳои мақсад мерседесҳои объёмни, сечкаҳои компрессор ва аст опелои хетчбек ва аст 2106, опелои асраҷи, опел вектра ва Toyota Corolla 1 ва Toyota Camry 2 аст. дӯстони азиз ки мошинои ҳар гуна бо нархҳои арзон бениҳоят арзон. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 143 сомони 50 дирҳам. мо бошад навори имрӯзаи худамонро сар мекунем то охираш тамошо кунед. марамат рафтем. дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская область, территорияи аэропорт, МКАД куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам. мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. компания акай Баврон ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол астае ки опити корӣ дорад. дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорам. марамат мутавассия метиҳем, албатта занг занед. дӯстони азиз, бо як реклама дига аст ки барои хубии шумо аст ки компания грузоперевозки аз территорияи Москва ва Московская область. и ҳами ака уже қариб ки ҳар ҳафта бор мебарад Тоҷикистон. рейсшон тез пур мешавад, мақсад ки боршон тез камазо пур мешавад. ҳами ҳафта уже боршон уже раъкӣ мекунад. шахсоне ки мехоҳанд ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Рӯдаки, территорияи Регар, Уяли, Қумсанги, шаҳри Кӯлоб, Данғара, шаҳри Бохтар, Восе, обшин ба территорияи тобе марказӣ Душанбе ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш мебаранд. якум камази аст ки ба территорияи Хатлон ба ҳамаи ноҳияҳош яъне ки бора бурда мерасонанд. яктам хали компания аст ки ма дигар хали компания дидагӣ нестем. ин ҳами ҳафта уже мақсад ки боршон уже раъкӣ мекунад, уже ҷо дора метавонед ки шумо айҳози бортона роӣ кунед. компания ака Ёқуб аст ки одами боварӣ аст ки зиёда ай 7-8 сол аст ки таҷрибаи корӣ доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунад ва инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кади бори шумо рафта аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон рафта худашон мегиранд. нархаш айрӯи кило вобаста мекунад. агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунанд. марамат ба шумо тавсия метиҳам бортона роӣ кунед. бигзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки мерседесҳои компрессор аст ки соли 2006-2001 солае ки суди фурӯш ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. объём мотораш 2 литра, коробкаш автомата, сайзтари мошин бадрон беҳтаринай. мошин ҳамаи комфорт дорад, мақсад акклиматори нав, балон лати кори 4 диска, салон тоза. мошин мегад тайёра мегад фақат мегири газ метӣ. срочна мегад пул дар кӯшта мегад мефурӯшад бо нархи 55 та бо муомила дорад. мерседесҳои компрессор 2001 сол, гази евро 4, объём 2, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. масла пасла машкадакса хадавой дорад, балонша ҳолати кори мошин ҳолати беҳтарин мегад тайёра. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский районда ва фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшуда ки рақамҳои расияи промои кор мекунанд ва дар рақамҳошонам WhatsApp-ам пайваст доранд. шахсоне ки мехаред марамат занг занед ба шумо муомила мекунанд ва маълумоти пурраша метиҳанд. срочна бо савдо дорад, марамат занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. опел хетчбек аст ки сайзтарини беҳтарин бо нархи арзон срочно. опел хетчбек соли 2006-1997 аст ки ҳам газ ҳам бензин дорад. объём мотори 1.6 модулай, коробкаш механикай, ҳолати мошин бадрон беҳтаринай. мошин 4 дискаҳои прести, шапалок дискаҳои пачка, 4 та балонаи пачка, салон тоза, кондитсионер, хоб ABS ҳама чӣ дорад. мошин бадрон беҳтарин ҳолат аст ки мошин тайёр аст, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. хадавои ҳуҷҷат дорад, хай мошин обшим 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар ва срочна фурӯхта мешавад бо нархи 37,000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мекунад. мошино нархошон 45 та кам нест, яъне ки якада мақсад сум дар кошда срочна мефурӯшад. 37 мега бо ягон сум муомила мекунад. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтарда қарор дорад.
خب این همین رقم‌های بیلینی صاحب شدن شخصانی که میگیره مرامت بو زنگ زنه قچون معامله کنه ماشین چه سوز است کراسکاش توزا کاسه ماشین همه چی دورا بهترین حالت داره این همین رقم‌های بیلین واتساپ هم پیوست و رقمشون هم 24 ساعت کار میکنند مرامت تماس گیرین بگذاریم با سه ماشین فروشی مرسدس های فروشی هست بادرون که زایچه که نمخلی مرسدس ها سال پریوشش 1999 هسته که سویفروش دیزل آبی و موتور 2 لیتره کاروبکا مکانیکه سایستری ماشین میگد بهترین आहे ماشین 99 سال دیزل آبی و موتور 2 کاروبکا مکانیکه ماشین میگه خیلی که دست یا گودام دا گشته است حجت های ماشین میگه تا ماهی سپتامبر هسته تخ پاسپورت هسته چی خلوی نو خیلی ماشین چه اپشن 100% تخ پاسپورت سالن توزه ماشین خیلی دست یا گودام دا нархш мегӯяд 40,000 сомонӣ аст бо муомила мекунед ва мошин қарор дорад дар ноҳияи спитаменда нархи 40,000 сомонӣ муомила дорад якумаш рақамҳои тисел аст тоҷикистон ки кор мекунад ва мақсад чига пайваст дорад дуюмаш рақамҳои россия инашда ватсап пайваст доранд шахсоне ки агар ҳамхари мерседес халки бошанд бу мақсад ки арзон мекунем мегӯяд мошинча дар ноҳияи спитаменда метавонед бештар маълумот ча гиред якташ تیسل توجیکستان است چیگا پیوست و دویمش نمره روسیه مرامت دیگه معلومات گیریم با معامله دارد میگذاریم با چهارم ماشین فروشی تویوتا کمری 2 است که سویتوی سفید سال برایش 2008 سال که سویچفروش گاز بنزینش کار میکند آبی و موتور 2.4 لیتر کاروبکاش اتومات سایستر ماشین بادرون بهترین است ماشین میگه سالونه حجت دارد ماشین میگه براسخود 4 تا балон мегад 100% балонҳои зимнӣ салон тоза хай опшн ҳама чӣ дора мошин мега ҳолаташ беҳтарин раднои краска сафед солаш 2008 Toyota Camry газ бензин нархша мега 95 та бо муомила мекунанд ва мошин қарор дорад дар душанбеда яъне пойтахт хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуна ки шахсоне ки мегирем метавонед аз ҳамин рақамҳо бештар маълумот гирем фақат харидори аниқ мегад занг зана беҳуда мегад нороҳат накунед дӯстон азиз марамат харидорро занг занем агар шумо тамомхали мошинаи фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат рӯй кунем мо рекламаш мекунем фақат лайкҳои бепул гузорем ва навори моро имконат бошад падилсаш кунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla як аст бародарон ки соли бароишаш 2006 сол сӯзишвориш бензини холӣ абиё мотор 1.6 литра коробка автомата сайстари мошин мегад беҳтарин аст мошин мегад ҳолаташ соз мошин мегад то моҳи мая мегад танировка дорад ва ҳуҷҷатчам хаста танировка ҳуҷҷат то моҳи мая сурок дорад 4 диска 4 та балонаи 100% аст мошин харидесед сайсиянаш шудате номрош транзит нархша мега 75 та бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбеда 75 та савдо дорад хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуна шахсоне ки мегиред марамат бо занг занед қачон муомила кунед дӯстон азиз кадом маркаи мошине ки ба шумо ки лозим боша барои харидан дар комментар нависед ки чӣ хеле мошин монем мо дар видео оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем фақат шумо лайкҳоро фаромӯш накунед навора падисаш кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra J аст ки дар кузофи хечбек соли бароишаш 1999 аст ки сӯзишвориш газ бензин ҳардаш кор мекунад мотор 1.6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад не ки дига арзон бошад нархи ахирон мошин 9 моҳи дига танировка дорад 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад кондитсионер дорад кор мекунад мошин мегад поликош нав диска нав мотор беҳтарин коробкашам мегад сода мошин мегад хай мақсад соз аст каунтер мелиш кор дорад не ки ба хайра 4 диска мошин ҳолаташ беҳтарин нархша мегад 45 та охирон нархи дига арзон намешавад 45 та нархи ахирон хай танировка ҳуҷҷат ҳамаш доштааст мошин баъдон айни ҳол дар территорияи душанбе яъне ки пойтахта қарор дорад ин ҳамин рақамҳои мегафоншон дар поёни видео аст шахсоне ки мегиред маромат бо занг занед қачон муомила кунед лайк ва навора падилсаш кунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳафтум мошини фурӯшӣ аст баъдон ки Toyota Vitz аст ки навхариш соли бароишаш 2001 сол ки сӯзишвориш бензини холӣ аст абиё мотор 1.3 литра коробкаш автомата сайстари мошин мега беҳтарин мошин соз аст баъдон ҳуҷҷатош бурчидагӣ салон тоза раднои краска серебристи хай Toyota Vitz
нақша мега 38 мегем бу арзон мешава. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдатда. мошинои бениҳоят экароли моторшон ранги мотори 1.3 ай Corolla бадро хай бо маълумотои пурраша мегирен. як ҳуҷҷат мекунед, фақат газ метиҳед. хоб шахсоне ки мегирам мега бо муомила дора ва рақамоша рақамои мегафон. мақсад ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки Toyota Vitz арзон шуда. бонина хай ба мо пешкаш шид, мо видео кардем. дӯстон ази дастгиритонам фаромӯш накунед лайкора гузоред ва навора подписаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. боз як Daewoo Nexia аст ки срочнаи светои сафед соли барои 1996 34 газ бензин авио мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон нархи ахиронша мега соҳибуш 4 диска 4 бронаи 70% салон тоза. хай мошинам хеле сайстани хай срочна мега сум дар кор мега мефурӯшем нархи ахираш. нархаш 12000 сомон. дига мегад муомила надора. ахираш нархашам хел соҳибуш гуфтае. мошин айни ҳол дар душанбеда. хай шахсоне ки мехарин ягон маълумотша хоҳен фаҳмидан рақамошо дар поёни видео астай мегафона кор мекунад. метавонед ки маълумотҳои пурраша гирем. фақат ба хотири меҳнатҳои мо шумо дастгиритонро фаромӯш накунед лайкора зарем. мо мошини нав мондан мегирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ аст бадро ки бо нархи арзон Opel Astra F дар кузофи караван светои вишнови олучагӣ. соли барои 1990 34 газ бензин авио мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ бадро. мошин ҳолати назури зурна безеб яъне ки ҳолати миёна мегад соз дар мақсад мотор соз коробка соз қафошам ҳамаш соз аст. хай ина чашкош. хоб нархша мега 17000 аст. бо арзон мекунед ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри ҳисорда. кузофи универсал нархша 17000 сомонӣ савдо дорад. ҳаста рақамошо мегафон кор мекунад. маромад занг. дӯстон азиз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима нависед мо пешкашро дар видео оянда мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст ки соли барои 1991 34 газ бензин авио мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор срочна мега сум дар курай 4 калпа хай краскаш расход дора. мошин мегад тоқа суми холи хай намхали светои намхали сайстани. нархи мошин бадрон бениҳоят арзон аст. 7500 сомонӣ аст ки бо мегад ягон сумуша хай мумкин мегзаранд. тоқа суми холи мега 7500 сомонӣ. мошин дар шаҳри бухтарда не ки мошин бадрон гуфта монем ки расход дорад. рақамошо мегафон аст кор мекунад. шахсоне ки мегирем маромад бо занг зарем маълумотои пурраша ки мошине ки опшем расходи бисёр дорад. метавонем хай бо аниқ қада гирем. лайкора зарем навора подписаш кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 состояниенои средний. соли барои 1986 34 бензини холи мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника тоқа суми холи. нархи мошин мега 7000 сомон аст. бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данграда. рақамошон мегафон. маромад занг занед. дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.